солҳои қаблӣ ин бозиҳо дар доираи як мусобиқа баргузор мешуданд. ҳамакнун дар Тоҷикистон ин бозиҳо дар доираи Лигаи донишҷӯён баргузор мешавад, ки он дар саросари кишвар баргузор мегардад ва албатта ғолибон ба бозиҳои финалӣ рохат меёбанд. имрӯз дар минтақаи Душанбе бозиҳои гурӯҳӣ ба анҷом мерасанд ва барномаи футболи тоҷик тасмим дорем ки аз он натиҷагирӣ кунем. мақсад аз гузарондани лигаи футзали донишҷӯёни оммавӣ гардонани футзал байни донишҷӯён, байни ҷавонон ва гумондан ёфтани чеҳраҳои нав барои дастаҳои суперлигаи футзал. Як мушкилоти асосии мо аст ки мо тими мунтахаби ҷавони то 20 сола надорем, умуман надорем ва ҳамин аз лигаи донишҷӯён метавонем ки мо як ҷавонони лайоқамонро даъват карда ба дастаҳои суперлига ва он барои ташкил кардани дастаи ҷавони то 20 сола як заминаи хуб мебошад ба фикрам. агар боз ин даста дар суперлигаи Тоҷикистон баромад кунад, зери назорати шумо хоҳад буд, фикр мекунам. Ин бозингароне ки мо метавонем ягон бозингаре ки агар маъқул шуд бозингари хуб бошад ва ба дастаи суперлига даъват шавад ва оянда метавонад дар тими мунтахаб он бозингарро бинем. усулан аз куҷо бояд шурӯъ кард мана ҳамин омодагиҳоро ба футболи толории мунтахабӣ ки то мо ба ҳадафҳои бузург бирасем? аз футзали кӯдакон наврасон. заминаи аввал футзали кӯдакон наврасон аст, барое ки ҳозир ҳамон чӣ бозингароне ки мо дар тими мунтахаб дорем ҳамашон аз мактаби футболи калон гузашта омадагиам ба футзал. мо ягон бозингар надорем ки аз синни 6-7 солагӣ 8 солагӣ фақат ба футзал машқ карда омадагӣ бошад. ин мушкилоти асосии мо ҳамин аст. лекин ба ин ҳам нигоҳ накарда ҷавонони мо бачаҳои бисёр бачаҳои болайоқат ҳастанд ва ба натиҷаи хубам ноил шудем мо. чӣ мешавад агар дар мактабҳо мо футболи толориро роҳандозӣ кунем? лигаи донишҷӯён аст, метавонем лигаи мактабҳо байни мактабҳоро ҳам гузаронем. ҳозир ман як маълумоте дорам, ба фикрам лигаи байни кормандони бонк ҳам мешавад. чӣ қадар ки лигаҳо бисёр шуд, бозингарон бисёр шуданд, бозиҳо бисёр шуд, бозингар аз ҳамҷо бисёртар пайдо мешавад. инак таи 2 моҳ аст ки дар шаҳри Душанбе ва манотиқи дигари кишвар бозиҳо дар доираи лигаи донишҷӯён баргузор шуда истодааст ва имрӯз 3 дастаи ғолиби минтақаи Душанбе муайян хоҳанд шуд. бибинед мо худамон ки дар ҷавонӣ футбол бозӣ мекардем, дар мактабҳо мусобиқа мешуд, шодиву нишоти ҳамин кӯдакон донишҷӯён ҳадду канор надошт ва ҳаминро хушбахтона роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод карданд ва дар маҷлисе ки гузашта буд 3 феврал дар он ҷо қайд карда шуд ки ҳатман лигаи донишҷӯён оид ба футзал, оид ба футбол таъсис шавад ва ҳамасола баргузор шавад ва бевосита бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва вазорати маориф дар якҷоягӣ мо ҳамин корро роҳандозӣ кардем. нахуст дастаҳои донишгоҳи аграрии Тоҷикистон бо дастаи донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷӣ рӯбарӯи ҳам омаданд ки дар ин дидор дастаи донишгоҳи аграрӣ бо ҳисоби бузурги 7-1 пирӯз шуд. мебинам ки ҳамаи бозиҳоро бо ҳисобҳои бузург ғалаба кардед. ин ба қавле ки ягон сир дорад? дуруст қайд карда шумо. дар ҳақиқатан бачаҳо қатъи кор кардем, бисёр кор кардем. бачаҳо якдигар фаҳмӣ ки доштанд, аз ин ҳисобҳои баландқатъи мо мағлуб кардем дастаро. аз ҳама бозии мушкил кадом бозӣ буд бачаҳо? рақобати ҳама сахттарин дар мои бо донишгоҳи Славянии Тоҷикистон буд ки мо дар он бозӣ хеле кӯшиш кардем ва бо ҳисоби 2-1 ғалаба кардем. аз ҳама ҳисоби ками кам ҳамин бозӣ буд ба фикрам? бале, ҳисоби 2-1 ҳама ҳисоби камтарини мо. хуб, мана дар пеш бозиҳое ҳастанд ки
дастаҳо аз минтақаҳои дигар меоянд. Шумо омода ҳастед? бале омода ҳастем. Дар он ҷо ҳам ҳаракат мекунем ки бо ҷои аввалро гирем ва номи донишгоҳро бардорем. бисёр хуб. Маълим, хуб, усулан чӣ баҳо додан мумкин аст баргузор гаштани мана ҳамин мусобиқаҳоро? Қаблан ин мусобиқаҳо ҳам то мусобиқаҳои донишҷӯён буданд, акнун лигаи футзали донишҷӯёни Тоҷикистон таъсис ёфт. дуруст қайд кардед. мо ҳама вақт дар мусобиқаҳое ки байни ноҳиявӣ мешид, муассисаҳои таҳсилоти олӣ ки дар ҳудуди ноҳияҳо фаъолият мекарданд, мо иштирок мекардем. ин бори аввал аст ки дар лигаи футзали донишҷӯён иштирок мекунем. инчунин ба шумо маълум шуд ки сазовори ҷои аввал гардидем. бисёр хуб, муборакатон бошад бачаҳо. Ман фикр мекунам ки дар бозиҳои финалӣ ҳам шумо ба муваффақиятҳои бузург ноил мешавед. Муборак бошад бачаҳо. саломат бошед. ташаккур. дар ин бозӣ бошад дастаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон барои дарёфти ҷои сеюм бояд бар ҳарифи худ дастаи донишгоҳи технологӣ ғолибият ба даст меовард. албатта дар раванди мусобиқа дастаи донишгоҳи миллӣ аз ин дида ҳарифони пурқудратро аз сари роҳи худ дур кард ва ғалаба бар ҳарифи имрӯза идомаи ҳамон пирӯзиҳо буд. ин чорабине ки барои донишҷӯёни ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудааст, ягон бозии осон набуд ба фикр мекунам, вале иқтидори бозигароне ки донишгоҳи миллӣ ки мо ҷамъоварӣ кардем ба ин мусобиқае ки роҳандозӣ шуд, мо хеле хуб тайёрӣ дида будем ва бозиро ғалаба кардем. кадом бозӣ дар ҳамин раванди мусобиқа аз ҳама бозӣ мушкил буд барои шумо? бо бозие ки яъне бо дастаи академияи идоракунӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузошт, беҳад бозии мушкил буд фикр мекунам. аз чӣ лиҳоз? аз он лиҳозе ки онҳо бисёр маҳорати хуби бозикунӣ доранд, инчунин ба мо он қадар вақти бозикунӣ ҳам надоданд, вале мо дар ҳамон бозӣ ғалаба кардем. чунончи гуфта шуд, лигаи донишҷӯён дар асоси дастуру супоришҳои президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамоҳангии лигаи футзали Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми Тоҷикистон, инчунин кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. бояд гуфт ки футбол яке аз маҳмултарин варзиш дар байни дигар намудаи варзиш ба ҳисоб рафта, баҳри вусъат бахшидани омили тарбияи ҷисмонӣ, инчунин тарбияи ҳуқуқӣ, дигар барои боз ҳам баланд бардоштани маърифати тарбияи ҷавонон хизмат хоҳад кард. бозии охирине ки имрӯз баргузор гардид, дастаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва донишгоҳи сайёҳӣ ва соҳибкориро ба масофе ҳам овард. дар ин дидор тақдири як роҳхати дигар ба марҳилаи ниҳоӣ ҳал мешуд. анектараш дар сурати пирӯзӣ дастаи табибони оянда низ як роҳхати дигарро ба даст меоварданд. бо ин назардошт онҳо аз дақиқаҳои аввал ташаббусро бар даст гирифта ахиран ба задани гол шарафёб шуданд. дар идомаи қисми якум онҳо ба шумари голҳои худ афзуданд. бояд гуфт, бар тибқи муқаррарот як қисми бозӣ на аз 20 дақиқаи тоза, балки аз 25 дақиқаи бидуни ист иборат буд. чӣ шуд ки ду гол сар додӣ? аз сабаби ки онам қадар бозии ҳамдастагони ман соз аст, барое ки дар бозиҳои гузашта аз бозии имрӯза хеле фарқ мекардан. аз ҳамин сабаб дар қисми дуюм чӣ кор кардан? чӣ бояд кард? бояд кӯшиш кунем гол занем ва бозиро ба даст орем.
дар қисми дуюм ҳариф андаке ба худ омада як гол ба дарвозаи дастаи табибон зад, аммо онҳо чиратар буданд ва ахиран ин бозиро ба нафъи худ ҳал карданд ки ҳисоби охири он 5-2 буд. خب چگونه که شما شاهد گردید امروز لیگ دانشجویان که در چهاربینی مذکور زیاده از 15 دسته از دانشگاه و دانشکده‌های مکاتب عالی شهر دوشنبه اشتراک کردند که برگزاری چنین یک چهاربینی میتواند پیش از همه در تشویق و ترغیب طرز حیاتی‌سازی و جلب بیشتری نورسان و جوانان همزمان مخصوصا دانشجویان به این رشته ورزش زیاد شود. دستهایی که غالب گردیدند من صمیمانه تبریک میگویم. дар маросими ҷоизасупорӣ чун анъана ба доварони мусобиқа ва беҳтаринҳо ҷоизаҳо супорида шуд. беҳтарин дарвозабон Авазбек Раҳматуллозода аз дастаи донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, беҳтарин нишонзан Ғаниҷон Боқиев аз дастаи донишгоҳи давлатии молия ва қарз, чеҳраи умедбахши мусобиқа Маҳмадалӣ Пулодов аз дастаи донишгоҳи Агарӣ ва беҳтарин бозингар ҳамдастаи ӯ Бежан Мирзозода дониста шуданд. ба ҳамин тартиб дастаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мақомдори ҷойи сеюм, донишгоҳи тиббӣ ҷойи дуюм ва дастаи донишгоҳи Агарии Тоҷикистон барандаи медалҳои тилло ва ҷоми аввалин лигаи донишҷӯён дар минтақаи Душанбе гашт. акнун ин се даста ҳарифони худро аз дигар минтақаҳои мамлакат дар бозиҳои финалӣ интизоранд. چخیلی که شما امروز شاهد هستید یکم بار ما لیگ دانشجویان اوید با فوتبال رو تشکیل کردیم، یعنی که در جمهوری منطقه شهر دوشنبه، ولایت ختلون، ولایت سوخت و ولایت مختار کوهستانی بدخشان. خوشبختانه
ин ҳама бо дастгирии роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон вазорати маориф ташкил карда шуд ва аз моҳи январ шурӯъ карда минтақаи шаҳри душанбе сар шуд ва 15 донишгоҳу донишкадаҳо иштирок карданд ки аз як давр иборат буд. Минтақаи хатлон ва минтақаи вилояти суғ аллакай давом дода истоданд. Баъд аз ҷамъбасти онҳо мо сатҳи ҷумҳуриявиро дар шаҳри душанбе баргузор менамоем. аз ҳар минтақа чанд дастаӣ ба қисмати ниҳоӣ рохат меёбад? аз ҳар минтақа ду дастаи рохат меёбад, ду даста аз шаҳри душанбе, ду даста аз вилояти хатлон, ду даста аз вилояти мухтори кӯстони бадахшон, вилояти суғд. ҳар чор тараф ду дастаи мебароям ва дар шаҳри душанбе баргузор мекунем. Нақша дорем дар охирҳои моҳи апрел. фонди ҷоизавӣ пайдо мешавад ё на? албатта дар ин фикрам ҳастем. Албатта мо имсол фонди ҷоизавӣ ки набуд, мо тасмим гирифтем ба мураббиён як маблағи муайян ки бешубҳа кори мураббӣ вазбин аст ва мо тасмим гирифтем ки ҷоизадоронро бо ҷоизапулӣ яъне мураббиёнро хурсанд кунем. аз фурсат истифода бурда ғолибони ин мусобиқаро яъне донишгоҳи аграрӣ ки ҷои аввалро гирифт, донишгоҳи тиббӣ ки ҷои дуюмро гирифт ва донишгоҳи миллӣ ки ҷои сеюмро гирифт табрик менамоям ва аз дигар минтақаҳо интизор ҳастем ғолибонро ва интизор бошанд дар шаҳри душанбе сатҳи ҷумҳуриявиаш рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои наздик баргузор мегардад.